салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. вакили думаи давлатӣ Султон Ҳамзаев бар ин назар аст ки чунин як моддаи хатарнок дорои никотин ба мисли нос ки миёни мактаббачагону донишҷӯён паҳн мешавад ва боиси нашъамандию марг мегардад, бояд ба феҳристи маводи мухаддири Федератсияи Русия дохил карда шавад. дар номаи ба унвони вазири умури дохилӣ Владимир Колокольцев ки дар ихтиёри хабаргузории РИА Новости аст, вакил қайд мекунад ки фурӯши нос боиси мавридҳои вазнини заҳролудшавӣ, марг, шаклҳои гуногуни вобастагӣ ва ҷалби ҷавонон ба маводи мухаддир мегардад. вакил ҳамчунин паҳн шудани чунин моддаҳоро дар байни мактаббачагон ва донишҷӯён хатарнок медонад. вакили думаи давлатӣ боз гуфтааст ки нос солҳои тӯлонӣ ҳамчун як маҳсулоти тамоку барои Осиёи марказӣ анъанавӣ ҷорӣ буд. ҷузъҳои асосии нос ин тамоку ва ишқор буданд, аммо ба гуфтаи ӯ вақтҳои охир нос ба ҷуз шакли нави маводи мухаддир чизе нест ки аз реактивҳои гуногуни кимиёвӣ аз ҷумла ширеш, ҳашӣ ва соири дигар маводи мухаддир иборат аст. шумо зарари носкаширо чӣ қадар баҳо медиҳед? ҷавоботонро аз 1 то 10 дар комментария интизорам. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солиҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед ва нос накашед.